салом бинандагони азиз, барномаи навбатии Instaface-ро аз сомонаи оилатиҷаи манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншоҳ. Чандест ки наворҳои як ҷавони майдаҷуста ки ба Абдурозиқ монандӣ дорад дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ки ин нафар худро Ҳоҷи Иброҳим муаррифӣ мекунад. Чун ҳама наворҳои ӯ бо як сару либос буданд, Барон репер ва блогери тоҷик дар як сторизи худ эълон кард ки Ҳоҷи Иброҳимро ҷустуҷӯ дорад, то ки барояш сару либос харидонад. Ҳамин тавр Барон ва Ҳоҷи Иброҳим дар мағозае пайдо шуда сару либос хариданд. дар зери наворҳо аксариятҳо навиштанд ки Барон Абдурозиқи нави худро ёфт ва ӯро дастгирӣ мекунад. Вале репер ва блогери машҳур дар сторизи худ гуфт ки ба Ҳоҷи Иброҳим ягон намуди нияти ҳамкорӣ ва басни шартнома надорад, танҳо барои ӯ либос хариду халос. Дига 5-6 сал либоси нав, кроссовкиёи нав, полни катаги дануми ҷонам. Брачкаҷон, худованд гарен зуршайне ки ку бачаи хуб ша, барои ки бачаи хуба мардуми худро дӯст медорад. Фаҳмидӣ? Ака тармат кун, ака ки нигоҳ мекунад. муҳимтарин хабари фарҳангии ин моҳ дар сегменти YouTube ин таронаи ҳамбастагӣ мебошад ки Нигина Амонқулова, Нигора Холова, Мадина Ақназарова ва Моҳира Тоҳирӣ сароидаанд. Таронаи ҳамбастагӣ таҳти продюсери Қиём International рӯи кор омада 4 овозхон худро аз 4 минтақаи Тоҷикистон муаррифӣ мекунанд. Мадина Ақназарова васфи кӯҳҳои Бадахшон карда мегӯяд қуллаҳои Помири ман шӯҳраташ дар олам аст. از بدخشانم هوای برف و بارانم بزه Нигора Холова аз Наврӯзу Ниёгону дашту боғҳо ёдовар шуда мегӯяд ки восеву фархору кулоб мазҳари илму ҳунар. Нигина Амонқулова ҳамагонро ба сайру тамошои суғ даъват намуда мегӯяд бар гулистони ҳамеша сабзу гулрангам биё. یک نظر سیر و تماشا شهر خوشندم بیا. پس Моҳира Тоҳирӣ ба лаҳни мардуми Рашт аз ширинкаломию меҳмондории мардуми ин минтақа ёдовар шуда мегӯяд: ҳар ки омад рашти мо, хуш омад меҳмони мо. من گلی خوشبوی غرمم صد سلام آوردم. дар охири суруд ҳар чор сароянда аз иттифоқу якдилӣ ва ҳамбастагии миллат гуфта дар назди пайкарии асосгузори давлати тоҷикон Исмоили Сомонӣ гул мегузоранд. то кунун ин наворро дар YouTube зиёда аз 2 миллион нафар тамошо карда баҳои баланд доданд. ما گلی چارنگوی مهربانی میکنه با کلامی تاجیکی شیرین زبانی میکنه. меҳрнигори Рустам яке аз овозхонҳоест ки дар оилаи ҳунарманд ба дунё омадааст ва ҳамагон ошиқи таронаҳои ӯ ҳастанд. имрӯзҳо гапу овозост ки гӯё ин ҳунарманд ба шавҳар мебаромада бошад. чанде қабл меҳрнигори Рустам дар барномаи ҷиз ки муаллифаш Рафаэл Гулов аст ба саволи «Меҳрнигор, шунидем шавҳар мекунед?» чунин посух гуфтааст: худо ки дар насибам арӯсиро оварда бошад, як рӯз не як рӯз шавҳар мекунам. меҳрнигор айни ҳол дар Амрико таҳсил дорад. аз ин посухи сароянда хулоса кардан мумкин аст ки меҳрнигор муҷаррад буда, то ҳол оила бунёд накардааст. Сарвиноз Юсуфӣ яке аз ҳофизҳоест ки ҳамагон ӯро гӯш мекунанд. имрӯзҳо гапу овозост ки гӯё ин ҳунарманд тарки саҳна карда пурра ба тоату ибодат гузаштааст. дар ҳақиқат Сарвиноз Юсуфӣ овозхони шинохтаи тоҷик чанд моҳ қабл пай дар пай ду мусибатро аз сар гузаронд. яке марги модар ва дигаре марги бародар. сароянда чанд муддат аз саҳнаи ҳунар дур буд ва ҳафтаи гузашта дар барномаи Рози Ситораҳо аз марги нобаҳангоми модару бародараш қисса намуда гуфтааст: виҷдонам азоб медиҳад ки барои саҳна бароям. Сарвиноз то ҳол тарки саҳна накарда бошад ҳам аксарият марги наздикони ӯро тарки саҳна кардани ӯ мешуморанд. Сироҷиддин Фозилов яке аз сарояндаҳои шинохтаи тоҷик буда мухлисони хешро дорад. бисёре аз мардум мегӯянд ки ин ҳунарманд санъаткориро бас намуда ба ҷодаи дигар гузаштааст. дар ин бора яке аз наздикони ҳунарманд гуфт ки 5 моҳ зиёд аст ки Сироҷиддин Фозилов пурра тарки санъат намудааст. то ҳол маълум нагардидааст ки чаро ин ҳунарманд тарки саҳна карда бошад. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатиҷа интизор бошед.